салом алейкум бародарҷонои ма, бародарои тоҷик, апаву хуаро, акаву додаро, хоҳиш мекунам навора то охира тамошо кунен. Чӣ хеле ай названи видео диден. Бо ин ая бародари гап бе номи нишон шид. Худоро шукр мегӯм ки ина 3-4 нафар шид канал монда мепартоем. Ами одамо пайдо мешава, сабаб мешава ами канали мо пайдо мешава ва хонашон занг мезана. Охирон бор як бародари ки тавлид 97 партофта будем. Бародаро бахшиш бародарҷоно, ай ҳамад узр 2 минут вақтам мегирам. Ами як бародармон бисёр хоҳиш кард ки хонама срочно фурӯхтанем, маблағ дар кор шуд. Бародарҷоно, хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пишти ресторани Шаҳриёр, дар 102 микрарайон. Хонаша срочно фурӯхтани. Хонара ози ман ина суратоша мемонам бибинем бародаро, кадоме ки хона харен, ина номерошида занг бизанен. Иншолло хонаша срочно фурӯхтани. Нарх навоша қати худиш гап занен. Арзон када хонара мета, хона беҳтарин точкадай, беҳтарин хона. Қати худиш гап занен, нарх навоша мега. Худоа нигабонтон давоми видеора бинед. Пайдо шидай хонашон занг задай, гап задай. Ҳазорон бор шукр ки ина 3-4 нафара уже мо пайдо кардем. Ҳамаш ба дастгири шумо ай бародарҷоно. Ҳама ами ба дастгири шумо, ки шумо лайк мемонен, видеора паҳн мекунен. Ма ҳамаи шумо миннатдорам. Ози ишани нишонтон метем ки и бародар кияй, ай куҷоай. Ана бародарҷоно, и бародари ки нав гум шидагия, и додар тавлиди 2003 ай восе будай, нояи восе будай. Ана да магазинай мавқа намефаҳмам, азонай озонай амуҷа да кор мекардай бародаро. Вақти квартирашон дар мегира, охирон бор амучен гап мезана қати хонагиёшон, ба ами як ябора беному нишон мешава. Баъд ами квартирашон дар гирифтан беному нишон мешава. То ҳозир ягон хабарш нест. 8 моҳ шид чанд қашид, ягон хабар нест, ягон бор занг назадай. Хонагиёшон ҳам аллохонае ки чӣ шид, ки ҷо шид. Барои ами хоҳиш мекунам, шояд ки қати ягон тадбир шава, телефон надора ки занг бизана, имконият надора. Ман номерои язнаша мемонам, номерои додарша мемонам. Кадомит ки ами бародара мешиносен, суратоша мемонам. Ина хоҳиш мекунам хонаводашон да занг бизанен бародарҷоно, шитоби хабардор шаванд ки ами бародар хубай, чӣ ҳол дора, бифаҳманд. Ана бародаро, баъд нашуд як чиз гуфтаниям ки ана дирӯз мо як навор партофтем барои ободонии раҳ, нояи ҳамадонӣ партофтем. Бисёриё тамошош кардем. Ана баъзеотон барои ами аблошкае ки дар болош мондагиай, баъзеот комментарияда нависондем ки эй ай худо наметарсӣ дурӯғ мегӯй. Ана коз ман ашоти ами чиз мегӯм. Шумо агар аҳамият дода бошем, баъзан видеоҳое ҳастае ки аблошкаш мондагиае ки одами мурда дембора зинда шид. Хоб, медрой историяи бибиша нақл кардеса, историяи бобоша нақл кардеса. Ё медрой ким чизига нависондагия, зани бегона бо марди бегона зино кард. Нависондагия медрой история ким кира нақл кардеса. Ина хеле чизоай. Не ки мо ай барои худо ба номи Аллоҳ қасам мехӯрам, ма да ягон дирам гуфти гапо на картай ма да меоя. Ӯ фақат барои ами сохтани роҳай. И ободонӣ худмонай бародаро. Ӯ фарқ надорад ки ту айнояи ҳамадонӣ нести, ту да чӣ дар корай. Не я бародаро. Ҳамаи аму ободии худмонай бародаро. Я раҳ соз мешава, и дунё амия як ту ҳам тараф мерай, намефорад раи обод қатӣ бирай. Якумеш ки ами бародаре ки мара хоҳиш кард бипарто, ӯ ма да ҳеҷ вақт нагуфтае ки бародари наи қасумат метам, худаш шоҳида ина тамошо дора шояд мара. На мара ягон сум ваъда кардгия ки ма барои сум шидаи корака бошам, на гуфти гапо. Баъзеет ку ин ами одамое ки менависонанд ки ай худо наметарсӣ дурӯғ мегӯй, ами хита так дара кунанд. Баъзеет ба номи Аллоҳ тоба кам худо зино ҳам мекунен. Ай сар тобега ира гапа кортун дурӯғай. Не ки як аблошкае ки ман мондам, мара сраза дурӯғгӯ бировардесай. Ма ба ӯ хотире мондам ки амура тамошо кунана. Уже худоро ҳазор бор шукр, одами хайрмекагиш ягон гап лишни нагуфта хайрша кардеса. Иншолло ки ами ба видеои ман сабаб мешава, амҷа обод мешава. Як гӯшаи Тоҷикистони мо шумо обод мешава бародаро. Ӯ фарқ надорад и кадом районай, и кадом қишлоқай. Ҳамаш ободони мо шумоай бародаро. Чӣ дар кора ами ақорати бе чӣ ки ту ай худо наметарсӣ хеле аблошка мемонӣ. Намефорад тамошо накӣ бародар. баъзеш ӯ бола намедонӣ, о куҷош ӯ болай.
одамо ҷанозара мурдара гур кардана видео карда партофтесан амия аблошкаи ма гуноҳай. Просто баъзе намефаҳмени чизора бародаро. Намиқа кори мае ки аблошкара мондам, сразу мара мегӯянд ки ай худо наметарсӣ ту дурӯғ мегӯӣ. Ои куҷош дурӯғ ай бародаро. Просто ман аблошкара мондам не ки ман ай барои худо гуфти гапоам видео ракам ки бародарои хайрхоҳ и уже хайри ҷория мешава. Худтон медонен то вақти ҳамун роҳ созай ҳар як модар ҳар як фарзанде ки мо шумо ки мегзара савобаш да ҳамун одам мерава. Просто мо хостем як кӯмак шава ки ҳамун раҳ соз шава. Намедонам ба худо баъзетон чӣ хелен мегӯм ки баъзе ай рӯз то бегаера ҳамамон гуноҳ мекунем. Фикр мекунем ки худтон намекунен ҳами одамое ки и гап ҳамун одамое дам тааллуқ дора ки ҳами гапҳоро нависондан мада. Намехоҳӣ хайрта накӯ охӣ. ҳамун одами гапи бад менависонӣ ман медонам ту дар 100 сол хайр намекунӣ. ақаллан ҳами гапи қабеҳ нанависон. Мон ки я бародари га хайр шакна. охир ҳами аблошка мондани ма гуноҳ будая то бегара дурӯғ мегӯй. То бегара дурӯғ мегӯй. Фреб мекунӣ мардума. кори ҳаром мекунӣ. ҳамаи корро мекунӣ гуноҳ неё. Ман я аблошкае мондам ки ай барои худо ёрдам бикунан и гуноҳ будай. хай кадоми чизе мегӯен намегӯен. чӣ ҳақорате мекунен намекунен. гапҳои хубо менависонен. чизе ки менависонен ҳамата худованд нигаҳбон боша. ман ба Аллоҳ месупорам одами бада. худованд нигаҳбонтон бародаро. ман мебинам видеоҳо просмотрҳои хуб мегирад не ки 90% дар канал обуна нестен. кадомит обуна нашидаен хоҳиш мекунам канала дастгирӣ кунем. дар паноҳи Аллоҳ.